салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро 18 трактори метаблоки фурӯшия баҳри шумо омада кардагием. ягон хатогӣ дошта бошем аз ҳаматон бахшиши зиёд. бародарои азиз, хай одамизод хатогӣ ҳаст каматам. ягон хатогӣ дошта бошем ҳатман дар комментария бинависед, иншоалло мо ислоҳ мекунем. бародарои азиз, дар шумо чизе маҳқулай дар комментария бинависед, иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пайдо кунем, пешкаш шумо кунем. ва шумо чизе ки фурӯшӣ дошта бошед, бародаро, говӣ фурӯшияй, мошини фурӯшияй, чизе ки фурӯшӣ дошта бошед, ин рақамҳои ватсапи ма дар рӯи экран бигиред, равон кунед, мо баҳри харидору иншоалло пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша. бародарои азиз, аз шумо ҳамқа хоҳиш ядона лайка, подписатсияро фаромӯш накунед. ҳатман видеои моро падилитса кунед. худо нигаҳбонтон боша. бародарои азиз, якум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 81 соли баромадаш 1994 солай. трактор дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. трактор бинед бо чақчақ мекуне, мега соҳиби трактор. трактор қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 75000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. трактор мега хуб аст, ҳастаниш ягон камбудӣ надорад, бо мақсад савдо мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдора мешидаст. ина бародаро номрош дар рӯи экран. мегзарем ба дуюм метаблоки фурӯшӣ. қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа. дизелни метаблокай бародаро. нархша 8000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. дута ҷифткунак дорад, аммо барои замина мулоим кардан ду намудча дорад. ина я намуде шо наву даостарак наҳа оҳанои дроздрози ду намудай. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. бародаро, хай бахшиш ягон ҷоша нито гап мезанем, ягон гапу нотуғрия, ай ҳаматон бахшиш. хай мо кӯшиш мекунем баҳри шумо беҳтарин наварҳо кунем. мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 80X. трактор дар ҳолати хуб аст, ягон камбудӣ надорад. бо ба ягон трактори 4-салаҳа алишан мешавад. мега бо телефон занг занед, гап мезанем, харидори аниқ бошад, мақсад бо савдо мешавад. нархаш 128000 сомонияе ки трактори хубай, мега 3-салаҳай трактор ягон камбудӣ надорад. нархаш 128000 сомонӣ. касоне ки бародаро харидори аниқи марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ё алиш кардан мехоҳед ба ягон трактори 4-салаҳа, марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. бародаро, ина плӯкнакаш нави созай. марҳамат, занг занед, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мо бародаро мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум трактори фурӯшӣ бародаро ки МТЗ 80 соли баромадаш 1994 солай. плӯк қатиша 4 баллони нав дорад. ҳамаш 100% гарантиш қатияй. қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон. нархаш 85000 сомония. МТЗ 80 бародаро. касоне ки харидори марҳамат, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. маҳқул бошад 4-салаҳаи трактор, маҳқул бошад занг занед, бо савдо мешавад. ина бародаро плӯкам дорад. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор дастрас кунед. бародарои азиз, панҷум трактори фурӯшӣ бародаро Т40 трактор мотор кардагияй 100ай. ҳамун номерода мега занг занед. ина 9883. нархша 22000 сомонӣ мега ки хайна састаяни трактора бародаро хутон бинед. қарор дорад дар ноҳияи шаҳристон. ина бародаро 4-салаҳаи трактор, хай краскош кам паридагияна, мақсад мега соза, ягон камбудӣ надорад. ина плӯкш бародаро. нархша 22000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо 9883 занг занед, бо савдорани мешидаст. ду баллони пешанӣ тамом кардагиянд. мегзарем бародаро ба шашум трактори фурӯшӣ ки МТЗ 82 соли баромадаш 2001 солай. аз Россия овардагия, мега ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов. нархша 145000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. 4 баллони нав дорад. ина бародаро хутон трактора бинед, састаяниш беҳад хубай, мега 4 баллони нав дорад. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. тракторча хубай, мега ягон камбудӣ надорад. ай Россия нав овардагия. нархаш 145000 сомонияй.
мо мегзарем бародарои азиз ба ҳафтум трактори фурӯшӣ. Трактор МТЗ 80 бародаро қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. нархша 50 000 сомонӣ мега. Трактор ҳамаш садай. Срочно фурӯхта мешавад. Харидори аниқ бошад, занг зана бо савдо мешавад. нархша 50 000 сомонӣ мега. Трактор 4 салаҳай бародаро 4 балон дорад. Дуттай балони пеш хай тамом кардагиянд, дуттай қафош навай. нархша 50 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ҳаштум трактори фурӯшӣ бародарои азиз МТЗ 81 соли баромадаш 2001 солай. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бо ҳамаи чизаш мега фурӯхта мешавад. ҷифкнак, плук, чизил, дигар чизошам ҳамаи чизаш қатъи фурӯхта мешавад. 150 000 сомониш мега ки бо савдо карда мешавад. срочно мақсад мега мефурӯшумаш. касоне ки мақсади на трактори тайёр, ҷифкнак, плукнак, чизилкнак чизе ки махкул буд, ҳами трактор ба ҳамаш қатъи фурӯхта мешавад. касоне ки харидори марҳамат ина рақамҳо дар рӯи экран занг занед. нархаш 150 000 сомон. нӯҳум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 81 МТЗ отличное состояние мега. Трактор аз Россия овардагиай. нархаш 125 000 сомониш мега. Трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. беҳад трактори хубай мега. ягон камбудӣ надорад. балоно 4 балонаш навай. трактор рангаш сирхай. трактор хубай мега. ягон камбудӣ надорад. гарантиш қатъияй. нархаш 125 000 сомоние ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. тракторча хубай мега. ягон камбудӣ надорад бародарои азиз. ина хитом бинед трактора. состояниш хубай. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. даҳум трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 82 дар ҳолати хуб қарор дорад мега. нахаду аз Россия овардагиай. коробка запчаст дорад. нархаш 110 000 сомоние. трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 4 балони нав дорад. трактори мега ягон камбудӣ надорад. ҳамаи чизаш 100%ай. ай Россия овардагиай бародарои азиз. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. 11 трактори фурӯшӣ бародарои азиз МТЗ 81 соли баромадаш 2020 солай. коробка мотор заводский айхчай. кушодагӣ нест. 4 балони навай. 90 моторш часп гаштагиай. хулоса мақсад трактор хубай, ягон камбудӣ надорад. хай бародаро бахшиш мо мактаб сесхондагием иқаки хато мекунем, ҳаматон бахшиш. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо 205 000 сомониш мега ки трактор қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода. касони мақсад харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо бародарои азиз занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. 12 трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 80 соли баромадаш 1996 солай. трактор ай Россия 20.03.2021 овардагиай. ҳолаташ аҷоиботай. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархаш 80 000 сомониай. нархи трактор 80 000 сомония. 4 та балони нав дорад. ай Россия овардаги ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ина бародаро хитом бинед дизелни трактор. 13 трактори фурӯшӣ бародаро МТЗ 80 моторш нав, коробка навай мега. ягон камбудӣ надорад. мотори коробка 4 та балони 2 та балони нав дорад. дуташ хай пешаш листишидагиам бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. нархша 50 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародарои азиз марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. тракторча хубай мега. ягон камбудӣ надорад. фақат 2 балони пешаш тамом кардагиай. бародаро мо мегзарем ба 14 трактори фурӯшӣ ки МТЗ 82 бародаро солаш 1987 солай. мотор коробка навай. балонош нағзай мега. 4 балони соз дорад. нархша 65 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори хай бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин трактор бародарои азиз дастрас кунед. рақамҳои телефоншон 0016 охираш. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед бародарои азиз. МТЗ 80. мо мегзарем бародарои азиз ба 15 трактори фурӯшӣ ки дар эълони навбатиай.
юто 754 бародарои азиз, солаш 2012 солай. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. Нархша 135 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. юто 754 бародарои трактора ман ростига буқадидагӣ нестам якм борай. касоне ки харидори бародаро марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. Тракторча хубе мега, ягон камбудӣ надорад. соли баромадаш хай 2012 солай нав баромадаги. мо мегзарем бародарои азиз ба 16 трактори фурӯшӣ. трактор юто 1304 бародаро, соли баромадаш 2020 солай. кондитсионерш кор мекунад бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бародарои трактор дар шаҳри Душанбе кондитсионерам дорад. нархша 350 000 сомонӣ мега ки бо савдо кардан мешавад. касоне ки харидори марҳамат рақамҳо дар рӯи экран, беҳад трактор навай мега, ягон камбудӣ надорад. пачкаи трактор охӣ. ина бародаро худтон трактора бинед, пачкаи. нархша 350 000 сомонӣ мега. хай бародаро камака қиматай, не ки трактор хубай. касоне ки харидори бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. мо мегзарем бародарои азиз ба 17 трактори фурӯшӣ ки трактор Т28 қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, ҷайхун Қумсангир. нархша 30 000 сомонӣ мега ки Т40 бародаро хай камакаги кӯҳнай. тракторои пешаи бародаро нархаш 30 000 сомониш мега, ҷифткунак ҳама чӣ дорад. касоне ки харидори занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ина бародаро трактора худтон бинед. созай ма балонош 3 балон, 2 балони нав дора, якташ кӯҳна. мо мегзарем бародарои азиз ба 18 трактори фурӯшӣ ки и метаблокай бародаро фурӯшад. дар ҳолати хуб қарор дорад мега, ягон камбудӣ надорад, гарантиш қатъияй. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. нархаш 13 000 сомоние. касоне ки харидори бародарои азиз, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби трактор дастрас кунед. ҳазор раҳмат бародарои азиз барои дастгиритон. хай ягон камбудӣ дошта бошем, бахшиш.